дар соли 2025 федератсияи пауэрлифтинг, бодибилдинг ва фитнеси ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин мусобиқаи худро дар моҳи феврал баргузор кард. имрӯз мо тасмим гирифтем ки бо роҳбарияти федератсия давлатманд Мудинаев як чемпионати кушодаи шаҳри Душанбе оид ба пауэрлифтинг аз намуди ёзидан бо даст, яъне жим лёжа байни ҷавонон, калонсолон, собиқадорон, аз 40 сола боло, мардон, бонувон бахшида ба рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин мусобиқаро ташкил кардем. аз тамоми Тоҷикистон иштирок карданд, аз вилояти Хатлон, аз вилояти Бадахшон, аз Тобе марказ, аз Душанбе 1, аз Душанбе 2 зиёда аз 70 нафар варзишгарон иштирок карданд. Бонувон буданд, бонувон аз давлати Афғонистон буданд, зиёда аз 8 нафар иштирок карданд. дар мусобиқаи мазкур ки фақат аз як навъи пауэрлифтинг, яъне ёзидан бо даст сипарӣ гашт, беҳтаринҳои кишварро ба ҳам оварда буд. Масалан, дар рақобатҳои миёни бонувон намояндаҳои мамлакати Афғонистон ки таи чанд вақти охир дар кишвари мо кору зиндагӣ мекунанд, иштироки фаъолона доштанд. дар ин баробар яке аз номдортарин бонуи вазнабардор дар Тоҷикистон, Ясмина Аннимир низ дар мусобиқаи мазкур иштирок дошт. албатта иштирок доштани серҷоизатарин варзишгарбонуи тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷаззобияти рақобатро миёни занон дар ин мусобиқа боз ҳам баландтар мекард. духтаракон беҳад хуб буд, аз вазни 43 килограмм сар карда то 65 килограмм, ки дар байни инҳо яке аз беҳтарин бонувони тоҷик Ясмина, ки на ин ки дар Тоҷикистон, беғарз аз Тоҷикистон дар давлатҳои хориҷа байналмилалӣ иштирок мекунад ва парчами Тоҷикистонро дар онҷо баланд мебардорад, мо бисёр фахр мекунем. Сегодня у нас, как видите, проходят соревнования. У нас сегодня девушек много участниц, 10 человек. Мужчин у нас, кажется, около 40 человек. Также здесь у нас выступают и ветераны, и юниоры. То есть все категории у нас сегодня выступают. дар мусобиқаи мазкур варзишгарони имконияташон маҳдуд ки бештарашон миёни ҷавонон рақобат мекарданд, натиҷаҳои ҷолиб ва ҳатто рекорд гузоштанд.
также у нас выступают спортсмены с ограниченными возможностями. И я хочу выразить свое восхищение. То есть у них есть силы не просто прийти и выступить сегодня на соревнованиях, а еще они готовятся ведь каждый день. Восхищают. салому алейкум, ман Олимов Мизробиддин мебошам, иштирокчии мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапауэрлифтинг. дар вазни худам 53 килограмм 105 кило рекорди ҷумҳурии Тоҷикистонро задам ва ман дар он хеле нақшаҳо дорам барои мусобиқаҳои дигар давлат рафтан. дар соли 2024 дар мусобиқаи Қазоқистон оид ба парапауэрлифтинг ҷои аввалро гирифтам ва чемпиони ҷаҳон шудам. ман барои 2025 сол дар шаҳри дар Арабистон Беҳрин дар он ҷо тайёрӣ дида истодам. дар рақобатҳои миёни ҷавонон номзадҳо дар вазнҳои гуногун хеле зиёд буд. аз ин рӯ рақобатҳои миёни ҷавонон хеле шадид сипарӣ гардид. аз ҳама нишондоди муҳим ин нав шудани рекорди Тоҷикистон дар таърихи пауэрлифтинг аз намуди ёзидан бо даст мебошад, ки ба ин Аҳмад Холиқзода дар вазни 59 кило даст ёфт. Мавсуф дар кӯшиши аввали худ 110 килограмм, дар кӯшиши дуюми худ 120 килограмм ва дар кӯшиши сеюм вазни 127,5 килограммро бардошт, ки миёни вазнабардорони 59 килограмм дар кишвар касе чунин нишондод надорад. мақсади ман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда парчами Тоҷикистонро баланд бароштан аст. ман дар ин 4 соле ки машқ тамрин мекунам, дар соли 2023 ба Амороти Муттаҳидаи Араб рафта дар чемпионати ҷаҳон дар байни зиёда аз 100 давлат сазовори ҷои аввал гаштам ва дар соли 2024 ба кишвари Қазоқистон рафта дар он ҷо сазовори ҷои дуюм гаштам ва дар оянда низ мехоҳам ки парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ҳоли замон бошад, дар моҳи октябри ҳамин сол бозиҳои осиёӣ мегузарад ва ман дар он ҷо тайёрӣ дида истодам ва боварӣ дорам ки парчами Тоҷикистонро баланд мебардорам. миёни ҷавонон боз ҳам як нишондоди таърихии дигарро Меҳробиддин Булбулов ба миён гузошт. ҳарчанд Меҳробиддин кӯшиш ё худ дархости сеюми худро иҷро карда натавонист, вале дар вазни 93 килограмм миёни ҷавонон омори ӯ ғайриоддӣ буд. 160 килограмм дар вазни намуди ёзидан бо даст, ки ба истилоҳ коэффициенти ӯро ба 77/188 баробар намуд. ман дар ин ҷо хушбахтона ҷои аввалро ишғол кардам. дар ин ҷо вазни аввали ман ин
140 кг буд, вазни дуюмам 150 ва вазни сеюм борае ки вазни финалӣ буд 160 задам ва чемпиони мутлақи мусобиқаро ба даст овардам ва бо дастгириҳои ҳамин ҷаноби олӣ ҳозирои раис шаҳри Душанбе мо ҷавононро дастгирӣ мекунем ки чунин мусобиқаҳоро баргузор гардонем барои ҳавасмандгардонии худ ва хеле миннатдорам. баъди ҷавонон навбат ба собиқадорон расид ки дар он ҷо низ майдони рақобатҳо хеле гарм буд. яке аз нафароне ки хеле рақобатҳояш барои мухлисон ҷолиб буд ин Мирҳодӣ Абдусамадов буд ки дар вазни 120 килограмм баромад мекард. мавсуф бо бардоштани 170 килограмм ва дар кӯшиши дуюм 180 килограмм унвони чемпиони мусобиқаро дар вазни худ ба даст овард. байни собиқадорон ҳамин хел як баҳсе рафт ки бисёртар инаш рекорди инашро зад. мақсад буд ки то 180 килограмм задан. вазмои буданд ки синни солашон ба 70 рафтагӣ 140 килограмм жимро мебардоранд. аҳсан байно ино рекорд задан. дар ҳақиқат беҳтарин. хуб шумо шоҳиди он гаштем ки қариб як 10-15 нафар аз намуди аз 50 сола боло иштирок намуданд ва онҳо рекордҳои хуб монданд. бисёр рақобати хуб гузашт. дар оянда кӯшиш мекунем ки дар ҳамин намуди пауэрлифтинг боварӣ дорем ки боз байни собиқадорон бо варзишгарон бисёр мешаванду дар оянда мо ҳам собиқадорон мешему мо дар ҳамин намуди собиқадорон иштирок мекунем. дар рақобатҳои миёни собиқадорони аз 40 сола боло толор пур аз доду фарёд буд. онҳо барои 50% иштирокчиён устод ҳастанд. аз ин роҳ ҳар як рақобати онҳо пурҳаяҷон сипарӣ мегардид. махсусан ҳунарнамоиҳои Маҳмадулло Холназаров, Гулмурод Тағоев, Қобилҷон Ҳайталиев ва дигарон дар маркази диққат буд. тасаввур кунед сину соли баъзе аз собиқадорон ба 70 наздик аст, аммо хеле озод вазнҳои 80 ва 100-ро мебардоранд. дар рақобати миёни онҳо Қобилҷон Ҳайталиев нишондоди худро тағйир дод ва дар вазни 105 килограмм миёни собиқадорон рекорди худро нав кард. ҳамчунин дар вазни 83 килограмм Маҳмадулло Холназаров унвони қаҳрамониро ба даст овард. мусобиқаи имрӯза хеле амн аст. мо мефахрем ки ин қадар рӯбарият ташкилои нағз ин қадар дастгириҳо мекунанд ки ҷавонмардоро омада дар мусобиқа иштирок мекунанд, варзишгароро нигоҳ мекунанд. ҳама вақт мо мефахрем ки ин қадар мо аз рӯбарият миннатдорем. ман баромад кардам мобайни хеле ҷавонмардон. ман мефахрам аввалаш ки 130 гирифтам, баъдиян 140 ки то 150 омода будам. ҳамин қати ман варзиши худро анҷом додаму ҷои якумро ишғол кардам. натиҷаҳои хуб нишон додам. бисёртар дар ҳамин ҳайрат ҳастем ки собиқадорон синни солашон ба 65-70 расида бисёр баромадҳои хуб карданд. аҳсан ки дар ҳамин ҷавонон ҳамин калонсолонро дида бисёртар ба машқ ба варзиш бисёртар тамрин мекунанд. аҳсан ҳамин собиқадорон дорад. собиқадорон барои он дар он ҷо ҷолиб мезгардад ки
онҳо пеш мураббии хубанд, аз ҳама пештар онҳо мураббии хубанд. ҳар як собиқадоре ки дар ин мусобиқа баромад мекунад, онҳо шогирдҳои яъне ки шогирдҳои бисёр доранд дар толори варзишҳои шаҳр ҷумҳурӣ ҳамчун мураббӣ кор мекунанд, фаъолият мекунанд ва дар дигар соҳаҳои давлатӣ ҳам кор ва фаъолият мекунанд. барои ҳамин дар ин ҷо бисёр ҷолиб мегзарад ки байни якдигар рақобатҳои нағз мезгарад. дар рақобатҳои кушод ё худ ба истлоҳ опен воқеан муборизаҳо нобахшиданӣ буданд. онҷо пурсарусадутарин вазнабардорони кишвар миёни худ рақобат мекарданд. руслан сиразов, ҷамолиддин каримов, умед истамов ва чандин нафарони дигар буданд ки барои унвони қаҳрамонӣ мубориза мебурданд. яке аз рӯйдодҳои хеле муҳими олимпиад ва рекорд гузоштани икром малханов буд ки дар вазни 120 килограмм бо бардоштани вазнаи 220 килограмм муддати 4 соли охир унвони чемпиониро ба даст меорад. аввалин маротиба аст ки ман вазни 120 килоро дар ҳамин мусобиқа мебардорам ва ман хеле ин фахр аст. ягон маротибаи хеле вазн бардоштагӣ набуд. бо оянда бо бештар бо зиёдтар меҳнат мекунем. мусобиқа ҳар сол мегузарад дар дараҷаи баланд беҳад. руслан сиразов низ рақобаташ ҷолиб буд, аммо мутаассифона баъди бардоштани вазнаи 220 килограмма дархости ӯ дар кӯшиши дуюм ки 235 килограмм буд аз ӯҳдаи бардоштани он баромадан натавонист. аммо дар умум дар вазни ҷамъи 220 килограмм руслан бо бардоштани 220 килограмм унвони чемпиониро ба даст овард. Всем желаю здоровья, чтобы всегда был мир на земле, мир в нашей республике, чтобы никаких проблем не происходило и только развивалось вперед. Таджикистан, Бапеш. По поводу чемпионата. Очень так же, как и всегда, прошел хорошо чемпионат очередной по жиму лежа. Вот, мы как бы все свои эмоции и результаты какие-то не получились, какие-то получились. Вот, мы как бы все свои эмоции хорошие, положительные получили. Все ребята молодцы, результаты растут. Всем желаю удачи, без травм. И чтобы на следующих чемпионатах результаты были лучше и лучше. билохира унвони чемпионии мутлақ насиби нафаре гашт ки воқеан нишондодҳои ғайриоддӣ дорад. бо назардошти он ки умед 83 килограмм вазн дорад, дар ду кӯшиши худ як маротиба вазнаи 180 килограмм ва маротибаи дуюм вазнаи 190 килограммро бардошт ки чунин омор воқеан ҳайронкунанда буд. аз ин рӯ умед истамов дар баробари ғолибият дар вазни худ ҳамчунин унвони чемпиони мутлақи мусобиқаро аз намуди ёзидан бо даст моли худ кард. хулас мусобиқаи чемпионати кушоди шаҳри душанбе оид ба пауэрлифтинг бо ҳамин хотима ёфт ва аз ҷониби раҳбарияти федератсия ва намояндаҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, инчунин аз ҷониби сарпарвастони мусобиқа ба дигар ғолибони иштирокчиён низ тӯҳфаҳо супориданд. бояд қайд намоем ки ҳанӯз оғози мавсими 2025 аст ки федератсияи мазкур дар давоми он нақшаҳои зиёд дорад.
дар давоми соли мо нақша дорем боз як намуд пауэрлифтинг баъдои мумкин ягон 2 моҳ пас боз дар то охири сол зиёда аз 4 намуд 4 бор мо ҳаракат мекунем ки 4 маротиба ҳамхел мусобиқаҳо ташкил кунем бисёртар ҳаракат мекунем ки аз вилояти суғдам биёям зиёда мо мехоҳем ки аз 100 нафар зиёд варзишгарон дар оянда иштирок кунанд. мо дар соли 2025 бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш нақшагузорӣ карда будем. Дар он ҷо мо на кам аз 5-6 мусобиқа дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр ва ноҳияу вилоятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон нақшагузорӣ кардагем. ташкил намудани чунин мусобиқаҳо дар рушди варзише ки акнун қадамҳои худро ба пеш мегузорад айни муддаост. умедворем дар наздиктарин фурсат аз чемпионати ҷаҳон ва мусобиқаҳои муҳташами ҷаҳонӣ медалҳои тиллоӣ ба хазинаи дастовардҳои кишвар ворид мешавад.